Тмаи шад мекади вақте ки дил ёди ту дошт пере мемонди тела вақте мозг заёби ту дошт кожинкам бӯи ту дошт таряховум рӯи ту дошт нафоридид вақте ишқи маънои ҳаёти ту дошт хидшай фурӯхтана уже беқадр арзон кард дига ма баргардонда наметонам рамазонта киҷо будӣ вақте касе нолаву фарёди ту дошт нагирифти дастша пас дида азоби ту дошт инстаграм ту дашт шӯёфт инстаграм ай маҷидот кард инстаграм ҷавони тахурҷон инстаграм чиёд кард сиёд кард эфири ту да соф сархироан харидори чизи бенархи ма нархкуноан ма гуфтум ғайри ма намевардора носша ичкане ки бар қасди ма рафт биланд кард овоз шалич кард бар қасдим фотка калямбарда кард клубда кард чақчақи маи никтора соф ҳар як кругда кард мегуфт медава ай пасым гар бидавом ай пасыш катагида медроя қати дигоной бил ҳавасыш зиқӣ накунӣ гуфтум хондим ма охирон шама печканестим туда кае бихоҳӣ гирёшам кае хоҳӣ гармит кунам дилтиит кунам зиқ нашай дӯстат медорам не ки мехомад дар наздик нашай ма ай морид метарсам ай дӯстдорид метарсам ай қасама гирияи дуруғам акорид метарсам ту маи шад мекарди вақте ки дил ёди ту дошт ки медонад чӣ мақсад дода дилу шӯёри ту дошт ҳаво баландӣ накард када будам огоҳи чанд касора дар дурунашу дили кушоди ту дошт ту маи шад мекарди вақте ки дил ёди ту дошт ки медонад чӣ мақсад дар дилу шӯёри ту дошт ҳаво баландӣ накард када будам огоҳи чанд касора дар дурунашу дили кушоди ту дошт ту маи шад мекарди вақте ки дил ёди ту дошт ки медонад чӣ мақсад дар дилу шӯёри ту дошт ҳаво баландӣ накард када будам огоҳи чанд касора дар дурунашу дили кушоди ту дошт ту ашибка кардӣ вақте ки дил ёди ту дошт такаббур будӣ вақте сайфи дил коди ту дошт ғайб мезадӣ чунон ки месӯзондӣ бадана пеши ма дар қадри калон ҳар як ҷавоби ту дошт намекардӣ ихе бояд вақте дил ёди дошт бояд мекардӣ нигоҳиш мешидӣ ту давош карда эҳтиётш бояд мемондӣ қадамота габрӯи нақарода ё алишкай рақамота ё ки бардошон ё ки диди срочна биза зангм чота ранги пеш қатид гирифтай химори ҷангм баъди ҷанг дар қичоқм бошӣ бинӣ ма хирсандм тирам хирсандӣ кунӣ эгили лоларангм парвои пеш надорӣ ёри дарвеш надорӣ ту гунагорӣ барое ки фикри пасу пеш надорӣ ту бепарво будӣ вақте ки дил ёди ту дошт иқа захмӣ кардӣ ма бо чӣ андеша дорӣ ту маи шад мекардӣ вақте ки дил ёди ту дошт имрӯза бедил замоне ёди ишқи поки ту дошт гашта бепарво раҳда ма чашми чор надорам ту да ма кор надорам ма ёри расво надорам ту маи шад мекардӣ вақте ки дил ёди ту дошт имрӯза бедил замоне ёди ишқи поки ту дошт гашта бепарво раҳда ма чашми чор надорам ту да ма кор надорам ма ёри расво надорам мара беҳуда мепирсан ай ту насӯзонанд ма маи ошиқа ба ҳоли худам ҳар рӯз монанд ма ҳамиқа чизм дар кора дига ма ошиқора бина мефаҳмам давоми охири ишқи увора дихта бепарво буд вақте ки дил ёди ӯ дошт биромад бирафт ба қар ай хонаи ободи ӯ дошт мақсадаш фарзанд набуд оянда набуд гаштан буд ҳози қадр надорам ма да ӯ да гузаштан буд просто месӯзад дилам қалбам шикоф мешава ки ҷавониш дар кӯчава дугонош исроф мешава ӯра бахшидан шикастани номуси мардакай худаш да мефорамон фораша гардахай ту мехурдӣ мегашти вақте ки дил ёди ту дошт барат пир буд вақте касе ёди қичоқи ту дошт дигаи ту интизор нестам ягона буд гапа химори дидани чишмои хушрӯ намеқапам ту мехурдӣ мегашти вақте ки дил ёди ту дошт барат пир буд вақте касе ёди қичоқи ту дошт дигаи ту интизор нестам ягона буд гапа химори дидани чишмои хушрӯ намеқапам ту маи шад мекардӣ вақте ки дил ёди ту дошт пере мемонди тела вақте мозг заёби ту дошт кожинкам бӯи ту дошт таряховум рӯи ту дошт нафоридид вақте ишқ